ба ҳама салом тамошобинони азиз. Озира намехе комбахтои арзона мехоҳам барои шумо нишон диҳам. Ино 200 сомон як либосаш ва сангошона бинед чихе сангои дизайнерски катиёро додашдагиай ва ян шифон комбахтан чихол кати мепӯшӣ ва дариҷа бо ҳастен рангои ҳархелаш. Аз наздик хостум бо шуморо нишон диҳам. Бинед и видеоро ман аз корвон тарафи пажарка 1/12 дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. Метавонед омада бо худтон бинед. Инаи паплини сирхан вишифкадор 200 сомон буд. Инаи чихолдоро 500 сомон. И чихолдорои фасоношай аз чихолдоро агар дарё дошта бошад ва ёшам бидан нархои арзонам буд. Пеш видео кардагӣ будам. Ана ҳозир бошад ани 500 сомашай. Анаи тараф ҳамаш комбахтан. Комбахта 420 сомон анаи намудош ва намуди дигараш бошад 400 сомон. Анаи аз сабз сар карда тарафаш 400 сомонай. Интизор шавед, боз ҳам комбахтои арзонтарам ба навор мегирам рӯзҳои наздик ва пешниҳоди шумо мегардонам. Дӯстони азиз, анаи вишифкаи мелки дора хушрӯ 250 сомон. Заминаш паплинияй. Дариҷаи болода боша беҳад анамхе вилюрои хушрӯ комбахта меган инора. Фасоно ина нархошон 650 сомонӣ. Нархи 3 метраш, нархи ами як либосаш. Ин намудоша 650 сомон, а намудои дигараш ҳози арзонай. Якта ба якта нишон метавонам шумода. Арзонай хай 450 сомонай. Нисбат ба и арзонтарай. Инаи тараф ҳамаш 450 сомона дӯстони азиз. Аз анами 450 сомона бо 1000 сомонашам ҳастай. Нусхаи 1000 сомона дора ва инчунин нусхаи 700 сомона дора. Ин намудо ҳамаш 450 сомонӣ нархи як либосаш. Бо аз ин даям сифати пасттараш ҳаст 300 чандай. Бо вай сифаташ медонем материалаш хеле шохе кинчхелай. Инаи сирхе гилои сиё дорам ами нарх буд 450 буд. Иҷада боша ин ламиражора бинед. Ламиражои вишифкадор лавдоманиш ҳастай. Бо ҳастам хе гилдори ҷудогона. Нархои ино дӯстони азиз 180 сомонӣ. На марҳамат агар хоҳишманд бошед худтон биёед анамин ҷое ки ма гуфтам тарафи пажарка 1/12 дуюм ряд ами магазин дар анамин даромадгоҳи ами дуюм рядай. 140 сомон анаи намуд ламиражои вишифкадор. дариҷа бо ҳаст анаи модело 380 сомонӣ. Аз ино бисёртар арӯсако харидорӣ мекунанд ва инчунин анаи намуда дубайски меган 350 сомон. гулошон зиндай бинед хеле буромадагия гулош 350 сомон як либосаш. Инош бошад вилюрош 450 сомонӣ ромбико бинед. Инам нусхаҳои анамин дубайскиҳои қиматиян. Дариҷа бошад нусхаш буромадагия ами нарх. Паплинои вишифкадор дӯстони азиз анам гули занҷабилак 230 сомон буд. Дигарош аз 170 сомон сар мешавад то 220 сомонира. Ҳар хела иҷада марҳамат тамошо кунед. Паплинои арзонам ҳаст. Вишифкадоро видеоҳои оянда агар шава мисол иҷозат шава бо ма ба навор гирифта вишифкадорои 160 сомонаро бо пурратар нишон метиҳам барои шумо то ин ки барои худтон интихоб карда тавонед. Марҳамат. Нами кадомеш ки тур дора поёнаш ино камака қиматтаракан. мисолам 200 чанд сомаш амияй. А дигарош бошад арзонтаракан нисбат ба инора. тараф ламираж будан. Баъд нусхаҳои атлас намихе лавдоманиёш ҳаст ҳозир. Лавдоманиёш 220 сомонан. ҳаст 170-180 сомонан. хеле лави доман надоранд. ранги ами тозаи хушрӯ ба пуррай вишифкош ира пуррай ҳама ҷош амихе дора вишифка. анаи вилюроям 450 сомонай дӯстони азиз. нусхаҳои вилюрои қиматӣ. марҳамат метавонед ки дархост кунед. мо равон мекунем тавассути почта ки бор аз 3 ҳафта то 1 моҳа мераса. И сетаи дигар боша чихолдоро гуфта будам саршавии видеода
500 сомонаҳо. И хушрувошай. Агар хоҳед чихолдорҳои арзонам аст, намедонам аз ами 200 сомон сар меша чихолдору ами материалҳои чихолдор. Иҷадаен ами атласиёи вишвкадор 190 сомонӣ. Бо ҳаст дигар намудош 210 сомонаш ҳаст. Хулас беҳад зиёдай. Ами нуқтаи савдое ки ман ба навор гирифтам, интихобаш зиёдай.